апаҷону акаҷону битонен ҳам модара ки ман дастгирӣ кунен, дар ҳаққи модари ман дуо кунен. Ва хостам ки худам кор карда ҳамаша худам кунам, ягон каса ғам натам, ягон каса мақсад нагум. афсӯс ки натонистам, зурум нарасид. ҳозир дар инҷа кор кардистам, тахта боркиниям биган мерам, чӣ коре ки инҷа гуфтесиям кардистам, афсӯс ки нарасондестам, камбудиашо набуд ка натонистестам. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه هایم کرده پیرت. کسی جای تو را هرگز نگیرد، نگاهم کن دلم آروم بگیرد. به پایم داده ای ماه جبینت، بمیرم قصه هایم کرده پیرت. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی آخ کمی کن شادمانی، مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد. سلام علیکم апаҷону акаҷону. ман ки ба хотири модар ки ба шаҳри ғариби Россия омадам, ба хотире ки модари ман аз рӯи фарзанди ман ки фарзанди ман таваллуд шуд бемори пароксердса, модари ман аз ду одам қарз гирифта фарзанди мана табобат кард ва 52,000 сомон ай ду одам қарздор шид. бурдан очама маҳкам кардан дар тюрмаи Норак. таваллуди 68 очам ба хотире ки модарам айри фарзанди ма ки бам хеле рӯзо гирифтор шид, ма пеши модарам дуромадам. модарама гуфтам очаҷон хай биёма Россия барам, мақсад бачата букому мода касем да оила, бачата букому очаҷон хай маза накам, айда сима намеоя, хай ма пашкастаем бачата биём, қати бачат маслиҳат кунем, я бало када очаҷон тура бирорем. очаи ма розӣ нашид. баъд дуюмбора бо вақте худмам қарздор шидам, хурдани дачка бурдам модарам да кӯдакҳом 4 фарзанд дорам, кӯдакҳома нигоҳ бинда зурум нарасид, қарздор шидам. ба пеши модарам бодур омадам, гуфтам очаҷон хай охи нарам, агар худмам қарздор шидам. баъд модарам фаҳмид ки ман қарздор шидам, айрӯи қарз буро ту ҳам хе нашавӣ гуфта, модарам адреси додарма дод. омадам додарма кофтанӣ ёфтам адреси гуфтагиш қати не ки аз занаш ҷудо шудагӣ буда, ҳозир беноми нишон дар ҷое намедонам. баъд ҳаминҷа қати як апаи муъмина мусулмоне ки ман дастма гирифта мара ҳами фирма файрод кард, омадам қати ҳами апа дар ҳами фирма кор мекунам, 25,000 ойлик мегирам. рости гап ба 25,000 на қарзи очама ҷамъ кардонистестам, на хурданшона успед кардистам. дина телефонам кардан ай турма ки модарат беморай, хурданӣ надора, аҳволи модарат бадай, батонӣ ба модарат ягон сумда карташ парто. ҳамура рости гап зурум омад. я акай блогер ки мешинохта, я апа номероша доштай, ҳамо ака қати гап задем, акара илтимос кардам, акаҷон ягон раҳ нишонте ки мақсад ма бикунам ки мисол
модаракам да ҳеҷ набоша, пули уколу, пули ҳамун хӯрданиша, ҳами апои муҳоҷир дастгирӣ кунанд, ки ҳамун модараки ман дар ҳами карташ партоян картаи Душанбеситӣ ба номи хидмкардагии модарам додагиям. Ҳеҷ набоша як уколпули, дорупули шакаҷон дастгирӣ кунанд, ки мақсад ман надорум. Ман дуромадам кор, пешаки ойлик ман гирифтам, рӯӣ кардам, нарасид. Ҳамура агар апаҷону акаҷоно битонен ҳамун модараки ман дастгирӣ кунен, дар ҳаққи модари ман дуо кунен. Ман хостам, ки худам кор карда ҳамаша худам кунам, ягон каса ғам натам, ягон каса мақсад нагум. Афсӯс, ки натонистам, зӯрум нарасид. ҳозир дар ҳамҷа кор кардистам, тахта боркиниям биган мерам, чӣ коре ки ҳамҷоз гуфтестиям кардистам, афсӯс, ки нарасондестам, камбудиёшо набуд кардан натонистестам. ба ҳамин хотир кадоме ки мана мешунава, кадоме ки мана гӯш мекуна, илтимос дар ҳаққи модараки ман дуо кунед, ки худованд ай мушкили модари маро бирора. Парвардигор худоҷонаку очаки ман соғ саломат аямутр ман озод шава дар ин синни сол. ай рӯи ман, ай рӯи зиндагӣ ман, модари ман хешид. ба ҳамун хотир ман Россия омадам. Ман ягон бор ай Тоҷикистон буромагӣ набудам. Зӯрум омад, охирон бор пеши модарам дуромадам. модари ман дига ай раҳгаштан мондагӣ, ай духтарам қати кӯдакош омад, гуфта омад ғалти, дигар раҳгаштан наметавонад. ба ҳамун хотир ман рӯзе шидам, ки ай ҳамаи шумо илтимос кунам, хоҳиш кунам, ки модари ман дастгирӣ кунед, ки модари ман соғ саломат ман озод шавам. ҳамин қадр ёрдам кунед модари ман, ки ҳамун колакоша бигира, ки поаш дард мекунад. кадоме маро мешунава, илтимос дар ҳаққи модараки ман дуо кунед. ҳазор раҳмат. кадоме гӯш мекунад, мана мешунава.